Ва алайкум ассалом. Дар бораи китоби «Деньги в сетевом маркетинге» хонда будам. Хай. Китоби бениҳоят зӯр, система без вас работает. Инҷанда чӣ хел плюсош ҳаст, чӣ хел маълумот халқа? Сетевой маркетинг, шумо, наверное, сетевой маркетинг заниматься мекунед, ҳамин хел савол медед. Сетевой маркетинг бизнеси хуб аст, бачаҳо, агар ки капитали бисёр надошта бошед. Пожалуйста, диққат кунед: агар ки капитали бисёр надошта бошед, дили пур қати сетевой маркетинг кор кунед, не ки ҳалол кор кунед. Мазмуни гапама фаҳмидед? Ҳалол кор кунед, вай бизнес ба дурӯғ нагӯед, фиребгарӣ накунед, не ки ҳамон бизнес ба кор кунед, сетевой маркетинг ба, маҳсулоташ халқ ба ёрдам кунад, маҳсулоташ халқ ба даркорӣ бошад. Баъзе сетевой маркетинг пирамидаай. Агар ки дидед, ки вай надорад, маҳсулот надорад ё ки, то есть продукт ду намуд мешавад: либо товар, либо услуга. Агар ки бинед, ки услугашам несту товарашам нест, то есть продукташам нест, накунед ин кора. Баъд ин якаш. Дуюмаш, агар дидед, ки продукти вай чизи нодаркоре, ҳамин халқи бечора ба фоидаш кам, фаҳмидед, ҳавай қатиам накунед. Ҳамон бизнесҳои даст занед, ки фоидаовар аз халқи мо ба. Ва бародаро, халқи мо пули бисёр надорад. Шумо представить кунед, ки мумкин ки ҳамон 1000 сомония бо қарз гирифта ин бизнес ба медарод. Барои ҳамон, агар ки шумо фиреб қати бизнес сохтед, ҳаёттон фиреб мешавад, дурӯғ мешавад. Барои а худи бизнес сетевой маркетинг хеле бизнеси хубай. Ман ҳамин қадар бисёр одамо ёд додагӣ ҳастам, ки ҳозирам дарс метиҳам интернет қати. Он рӯз дарс додам, 1500 ме, 2500 одам буд. Компаниҳо ҷудо ҷудо. Акун одамо дидин аст, ки ман шаҳроба намегардам. Илм чизи хуб, бачаҳо, илм бисёр чизи хуба. Илм ҳамақа чизи нағз аст, ки нигоҳ кунед, оятон мерад ку куҷо равед, тень за вами идут. Пуламо хелак, пула кофтан дар кор набудааст, илма кофтан дар кор буда, а борои илм кор кардан дар кор буда, а болои пул кован не, пул худаш мебиёд пеши шумо, кофта кофта мебиёд. Барои ҳамон бизнеси сетевой маркетинг бизнеси хубе хуба, не ки ёд гиред, вай дуруст ёд гиред. Ҳамин китоби мана нағз хонед, «Деньги сетевой маркетинга», ҳафт бор, ҳашт бор хонед, а болои ҳамин китоб дарс тед командатуна, ҳамаш бизнесмен мешавад. Марҳамат. Шумо аксияи компания ҳастед, нест? Аксия ман, ростига, пештартар мехарам, ҳозир намехарам ҳечи. Ман наздикӣ ба компания холдинги худам акционерное общество, облигация, аксия ҳалол мебурам, ҳалал облигация, ҳалол аксия наздикӣ ба мебурам. Кадомад ки пул коркунӣ бошед, қатъи ман пул кор кун, полностью без проблем. Чӣ дар? Ман пештар кор мекардам, Алматои Қазоқистон қати кор мекардам, дигар ҳозир не. Ҳозир бизнесҳои худам ки, фақат бизнесҳои худам вложить кардам, бизнесҳои шогирдонма вложить карда истодам, чунки ман ба ҳамон заруртар. Барои ҳама қадам марҳама, маълим. Ассалому алайкум. Ваалайкум ассалом. Китоби «Я и деньги», ман ва пули шуморо хондам, лекин ман ки зан ҳастам, ман бисёртар ба занҳо гап мезанам. Агар ки мисол бизнесам, ман ки ҳамин сатҳи зиндагии худашонро чӣ кунам? Шумо дирӯз дар интернет ман шунидам, гӯш кардам, ки беҳад гапҳои нағз задед. Илоҳи Парвардигор шумоя аввал тантон соҳ кунад, умратон дароз кунад, шогирдотон зиёд шаваду Тоҷикистон мехе баҳо бисёр шаваду, сатҳи дониши баланд шавад. Анамино ҳамош 10% ин точно, иншоалло, мултимиллионер мешавад. Анамино 10% статистика: 294 одама ман индивидуально дарс додам, 30-та миллионер шуд. Статистика: 10% ино однозначно, иншоалло, пулдор шуда, миллионер шуда мебуравад. Ҳамуҷа суханои беҳтарин гуфтед, ки барои сатҳи Тоҷикистонда беша баланд кардан ман китоб чоп мекунам, ҳам китобҳои беҳтарин, ки бо чанд регионо гуфтед, ки Ман, худо тақсим хоҳад, мекунам. уже сар кардем 100-та. Ман мехоҳам, ки 100-та ҳамин районҳои Тоҷикистону куҷош бошад, маркази омӯзиши сохта, барои мардум оддиш доступно шудани китоб. Китоб бошад, ки вай биёду хонад, равад, пул надорад, ҳамон ҷо шита хонад, ба буравад. Барои ҳамин гуфтани ҳастам, ки китоб хай ман тонистам хиридам, хай гуфта истодам, хай гуфтам, ки намефаҳмам. Агар китоб арзонтар мешуд, мо медодем. Не, мо система мекунем. Забони Шумо тоҷикӣ куҷо ба бидед. зиндагӣ мекунед? Ман шаҳри Бӯстон зиндагӣ мекунам, ман Ана раиси Бӯстон ҷамъият. мекунем, парво накунед, наздикӣ ба худо Ҳамоно мекунем. мехоҳам. Кадомото мехоҳед қатиман партнёр будан барои маркази омӯзиши ба? Кадоматон бошад, ҳамин офиси ма вай не, ки ҳар як район ба мо як каса мегирем, ана шаҳри Калон як кас, ду каса мегирем, ёд метиҳем, нишон метиҳем, просто нафаҳмидантон дар кор. Баъд Давай. ҳамин парник. Ҳичи нафаҳмидам. Помир ба ман? Помир ба ман? Бале, Помир ба ман. Помир ба ман. Ана мо Хуҷанд Старт дар офиси мо медонед. Кадомото офиси мо медонед, сеюм этаж Хуҷанд Старт. Ҳамон ҷо равед, ҳамон ҷо рӯйхат мекунанд, шумо собеседование мегузаред. Агар камон критерие ки мо ба дар кора шумо соответствие кунед, ман ҷонам қати дастгиритон мекунам. Чиба? Ман мехоҳам, ки мардуми мо ба китоб доступ нишад, аста аста мардум хондан гирад, ин ускорить мекунад процесс вай пешравии миллати моя. Баъдам парника гуфти дар куҷо аст, ман занҳои бекор дорам, мерафтим якта ё ду кас анҷа ёд мегирифтим, баъд замин дорем. Спитамин ба. Мо равим агар ёд метиҳам, ҳамонаки як моҳ. Мана мана мо акома дидед, акома дидед кепка кати. Ана мо ман акҷо меёфтанам. Акҷо мехост мана бед саломшон кунед меёбед. Дасташон дасташон гирифта биёрам баъд ҳисоб? Не, не, ман берам. Дерата салом алейкум кунӣ фаҳмед, равед нишон. Мо ҷунамо хати нишон медиҳем. Кадомое ки биёд мо ёд медиҳем бачаҳо. А хотиратон набурад. Нигоҳ кунед. Баъзе одамо интересне. Баъзе одамо мана мегӯяд ки э шумо ҳамин бизнеса ҳами сирру асрорша гап мезадед муаллим. Як ду кас мана мехел гуфт. Ман гуфтам баҳа, баъд якташ гуфт ки ҳамаша гӯя ка баъд каво ҳамаш конкурент мешавад, баъд бизнес кардан намешавад. Ман гуфтам гӯш кунед, ман ҳамин сирру асрорама 20 сол аст гуфта истодам, бо пулом зиёд шуда истодам, кам шуда истодиш не. Илма худованда, илма гуфтан гиред, халқ пеш равад, ҳама пеш мерад ва осон мешавад, зиндагӣ осон мешавад. Раҳмати калон. Мана последний савол. Барои студентҳо ягон тренинг шуд, ҳозира студентҳо ҳамин мебиён дарсро мешинам, мехезам, мебурам. Дарс як ягон ба худашон як манфиат намегиранд. Бизнес барои студент. Ман албатта ташкил мекунам, бача. Албатта. Соли 2009, соли 2009 ман тамоми вузҳои Тоҷикистона гаштам, бача. 2009 ҳаме вузҳо ба ҳаминҷа ХГУ, ТГУ, вай Чкаловская геология, чай ҳамаш ба гаштам. Ман инҷа политехническая чай, ман вай ба пешвай ба Горбалиса ба инҷи ҳаме ҷоя гаштам, бачам. Соли 2009 ҳамунҷа студентҳо қати гап зада, фаҳмонда, гап зада, фаҳмонда, гап зада. Душанбе ҳаме вузҳо ба гаштам ман. 2009 сол. Барои ҳозираҳош. Акун не ки мардум мефаҳманд, ҳозир бештар мефаҳманд ки нисбати 10 сол пеш. 10 сол пеш ким чӣ метофт назари бобо гапҳои ман. Қандата занг ташкил мо мебинем. Майлаш бачам, албатта ман ташкил мекунам. Ман хотирам намебурад, ман ин кора мекунам. Майлаш ман.